салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беаминат. хуш омадем бародарои азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинои фурӯшӣ бо нархи дастрас пешкаш мекунам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед ва лайкро фаромӯш накунед. шахсое ки агар хона ё мошин ё замин дошта бошанд метавонанд дар ҳамин номерое ки дар рӯи экран ҳастанд равон кунанд ва видеоро поделитсия кунед дар имо, вайбер, ватсап, дар Одноклассик ки кори мо пеш раваду мо ҳар рӯз видеои нав ба нав баҳри шумо пешкаш кунем. хайр, тамошо мекунем ва лайки бобогира фаромӯш намекунем. шахсое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, марҳамат авиакасса баҳри шумо. билетҳои арзон назар ба дигар авиакассаҳо: Суроға, торговый центр Москва, метро Люблино ва шахсое ки дар дигар областҳои Россия қарор доранд ё ин ки дар Тоҷикистон метавонанд ба ҳамин номерҳо занг зада билети худро бо нархи арзон дастрас кунанд. номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Opel Astra J соли барорӣ 6999, мотор 1.6, 16 клапана, бензин, коробка механик, дар шаҳри Москва қарор дорад. нархиш 160 000 рубл. номерош дар рӯи экран. алиш мешавад дар Тоҷикистон агар ягон Astra J ё ин ки караван бошад. номерош дар рӯи экран. Opel Хаҷибек соли барорӣ 6992, мотор 1.6, бензин, коробка механик, мошин дар шаҳри Исфара қарор дорад. нархиш 25 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Mercedes Benz соли барорӣ 6994, коробка автомат, мошин дар ҳолати хубай. нархиш 30 000 сомонӣ ё ин ки ба ягон Astra J солаш 99 2000 алиш карда мешавад. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. ВАЗ 2106 соли барорӣ 6979, бензин, 4 баллони нав, салонаш тозаи хушрӯй. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. хонаи фурӯшӣ дар Рӯдакӣ дар селхозтехникум 5 сотиқ замин иборат аз 2 хона ва калидор, баня ва туалет. нархиш $21,000 боз савдо мешавад. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. бисёре бародаро хостанд мо 2114-ра камера кунем. ина марҳамат бародаро баҳри шумо. ВАЗ 2114 соли барорӣ 6, 2004 сол, бензин, мотор 1.6, нархиш 25 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. BMW тройка соли барорӣ 6, 2002 сол, мотор 1.8, бензин, мошин дар ҳолати хела хубай. нархиш 23 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран. касе дар коре метавонад занг занад. Opel Caravan соли барорӣ 6997, мотор 1.6, газ, бензин, мошин дар ҳолати хела хубай. нархиш 21 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Mercedes Compressor соли барорӣ 6, 2004 сол, газ, бензин, коробка автомат, мотораш D. нархиш 66 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. Toyota RAV4
соли бароришаш 2010 сол, мотор 2.5, коробка автомат, мошин дар ҳолати хела хубай, газ бензин, нархаш 165 000 сомонӣ. И ба хотири ҳамон бародаре буд ки гуфт нархи рафт чорора бифаҳмен. Ина марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран, каси харидоре метавонад занг занад. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2005 сол, коробка механик, мотор 1.6, газ бензин, мошин дар ҳолати хубай, нархаш 6900 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. ВАЗ 2114, соли бароришаш 2012 сол, мошин дар ҳолати хубай, бензин, нархаш 30 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2005 сол, газ бензин, мотор 1.6, мошин дар ҳолати хела хубай, нархаш 25 000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. اوپل سیدان، سال برارشش 1997، گاز بنزین گاز یورا 4، موتور 1.8، коробка автомат. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. اوپل хаҷибек، соли бароришаш 1997، мотор 1.6، газ бензин, коробка механик, нархаш 30,000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. اوپل وکترا، соли бароришаш 1997، газ бензин, мотор 1.6 16 клапана, мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, нархаш 24,000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсуҳбат шавед. Daewoo Nexi, соли бароришаш 1995, газ бензин, мотор 1.6, нархаш 12,000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. ба ҳамин видеои имрӯзаи мо бародаро ба анҷом мерасад ва аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш, чӣ фикрҳои ақидаҳое дорен дар таги комментария нависен. оё ҳамин кори ман дуруст аст ё ин ки на. ва бародарое ки ҳақорат мекунем, бародаро ин мошинои ман нест, ин нархҳоро ман намемонам. занг зада ҳамус аз соҳибшон пурсен ҳамин нархҳоро. хайр, то дидор.